ту нав Россия омадӣ, ту да пул дар корай. Ногаҳон пешниҳод мегирӣ. Картата иҷорате, ҳар моҳ пули бедарди миёна бигӣ. Ту фикр мекунӣ ана худо дод пули бедарди миён. Картама метамшон ҳар моҳ пул омадан мегира. Як моҳ мегузара, тура милисоҳо дастгир мекунанд. Маълум мешава ки через картаи ту пул ба Украина гузаштай. Ака ту иштирокчӣ дар ёрдамкунии ҷанги Украина шудӣ, тамом капат сӯхт. Ё дигар ҳолат, ту кори ҳалол намеёвӣ, ногаҳон туда менависанд курьер дар корай, ҳар рӯз ойлики нағз мегирӣ. Якум dastavkара мебарӣ ки аллакай милисоҳо тура интизоранд. Сумка таҳуй карда айдуруш маводои мухаддир меёванд. Дар иҷа ҳам капат сӯхт. Ё ки дар ҷустуҷӯи шапаракҳои шабонаӣ ва аввалин дараҷа ба сайти шиносоӣ медарӯй. Духтара меёвӣ қатиш чақчақ мекунӣ, вақти вохӯрия муайян мекунӣ. Мерай ки уҷада аллакай одамои русская община тура интизоранд. Гӯё ки ту қати ноболиғ гап задӣ. Тамом, худо зад. Расскажи, девочки маленькие тебе нравятся? Да вы о чем? Я с тобой лично общался сам. Ҳамаи ин схемаҳо ҳақиқияна 100% кор мекунанд ва дар бисёр ҳолат муҳоҷиро дар чангак меғалтанд. Имрӯз ман ба шумо мегум чӣ гуна худтона ай ин схемаҳо ҳифз кунед ва чӣ бояд кард агар шуморо хостанд подстава кунанд. пеш аз ҳама маслиҳати муҳим барои онҳое ки дар Русия кор мекунанд. Агар шумо хоҳед ки пулои шумо бехатар бошанд, аз корти бонкии боэътимод истифода баред. Бо блек корти дебитии Т-банк пул фиристодан ба Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва дигар кишварҳо осонтар мешавад. Агар шумо ин кодро бо истифодаи пайванди дар тавсиф буда то 30 апрел дархост кунед, метавонед онро 1 сол ройгон истифода баред. Ба ҳисоби худ аз кортҳои дигар ройгон пул гузаронед ё маоштона бевосита ба ин корт гиред. Шумо метавонед картара бе шиноснома ё симкартаи Русия гиред. Рақамҳои тоҷикӣ дошта бошед кофӣ. Кодро метавон на танҳо онлайн, балки дар шуъбаҳои бонкии Шарик Матин ва Эмин Сармоя дархост кард. Бо шумо метавонед бе комиссия пули нақд гиред то 500 000 рубл дар банкоматҳои Т-банк. Бо обунаи пуро шумо метавонед фоизи баландтар дар суратҳисоб пасандоз ё амонат гиред ва пулро зудтар ҷамъ кунед. ҳамзамон дар барнома машваратҳои ройгон оид ба ВНЖ, РВП, патент ва манзили зист дастрас аст. интизор нашавед, аз пайванди дар тавсиф буда гузаред ва то 30 апрел кортро бо хидматрасони солонаи ройгон дархост кунед. Т-банк барои зиндагӣ ва кор дар Русия. айни замон ай ҳама схемаи паҳншуда и ба иҷора гирифтан ё харидани кортҳои банкия. Ба шумо пешниҳод мекунанд ки корти худтона ба иҷора биден ё фурӯшен, гӯё барои тиҷорат ё P2P боша. Ҳақиқат ҳамие ки картаи шуморо барои переводои ғайриқонунӣ истифода мебаранд. Метавонанд пул барои ҷанг равон кунанд, маводои мухаддир харидорӣ кунанд ё пулои дуздидашударо перевод кунанд. Баъд чӣ мешава? Шуморо ба милисахона даъват мекунанд. уҷада маълум мешава ки через картаи шумо пулои ғайриқонуниро перевод кардиянд. Шумо боша гунаҳгор. Барои P2P-шникорам картатона натен. P2P ин аз ҳама хавфноктарин соҳа аст. Бисёре ай пишти ҳами чиз срок гирифтестанд. 7 сол, 8 сол, даже зиёдтар. Тада специални 50 000 рубл да Сбербанк мепартоя ва карта рой мекуна. 25 таша ҳами картада обратан рой кумега. Ту рой мекунӣ, усуме ки ту рой мекунӣ, Украина да мегзара, яъне ҷанга ту финансируз мекунӣ. Ту соучастник мешавӣ, хита доказат ка наметунӣ. Бисёреҳо картара мехаранд 10 000, 20 000, 30 000, 100 000 рубл да картаи шуморо предлагат мекунанд ки мехарам. Шумо картара одам мефурӯшен, одаме ки картара харидаги ай шумо инам хали чизода истифода мебара, ба вақте ки проблема шид уда намешава, шумо да мешава. Чӣ бояд кард? Картаҳотона да ягон кас натен, ҳатто да одамои наздиктон. мутаассифона тоҷикои худмонам да ин кор хушанд. Ба номи дигар кас карта накушоед ё заказ накунед. Фақат ба ному насаби худтон ва барои худтон. Агар шумо уже картатона фурӯхта бошед ё ба иҷора дода бошед, срочно банк рафта картатона маҳкам кунед. ҳолиам сари вақтай. дар берун, дар магазин, дар бозор, дар любой ҷо фарқияте надорад, назди шумо любой шахсият меояд, любой миллат. Мегаин ҳами 10 000 як ҷо перевод кардан дар кораи картамда нестай, илтимос ёрдам кӯ. Шумо дилсӯзӣ мекунед, перевод мекунед, шуморо маҳкам мекунанд. Чунки бисёр ҳолатда и подставаи дастгирӣ, запрещённи чизо мешавад бародарон. Дар дигар ҳолат шумо истодагиен дар картатон пул мегзара. 20 000, 30 000, 50 000 пул мегзара, ай одамои ношинос
тоҷику урусу доғистонию дигар миллатҳо фарқияте надорад. Баъдаи 10-15 минут шумо да занг мезананд, мега ҳамаи картада мо хато кати номер партофтем, шумо дар инаи дигари номер равон кунем. шумо равон накунен бародаро. Дар ҳолате ки шумо равон мекунен, шумо намедонен картаи ки дар равон мекунен. И подставай. Як карта ёфтем бародаро. По-любому дурушта пул аста. Мерем музея сару форма мекунем, ягон чи мехарем. Все равно соҳибаш хид намекуна. Карта да дасти моае ки мо ёфтемаш. Карта ёфтӣ намерасиш. Ӯ қадар дилет месӯза, мегирӣ, дил мебарӣ, метӣ. Нулучи нарасем бародаро. Ин дар ман як додар муроҷиат кард ай тарафи Сергеев пасад чихел ки дар рӯи экран дидестем. Карта миёва 7000 расход мекуна ай рӯи карта. Муддати 2-3 рӯзда мекапанашина статья мегира. Як чиза ёфтен, ӯ чизи шумо нест. шумо фикр накунед ки шуморо намиёванд. уҷа полностью даниё кадом магазин чи истифода бурден, чӣ хеле кардем. шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ як эълона мебинед. Курьер дар кора. ҳар рӯз ойлик мегиред бе документ. Туда посилкара метан. Меган фақат доставка кун, пула бигӣ. Лекин ту намедонӣ ки дар дуруни посилка пулои дуздидашуда ё маводои мухаддир ҷойгиранд. Натиҷа дастгиркунӣ ва кунҷи турма ё ҳолати дигар. Шумо дониста ин кора мекунед. Сари 19 сола 8 сол паси панҷара. 228 статья наркокурьер дар ақли одам дуруст намеояд. Мефедрон. Мефедрон вам принадлежит? Где приобрели мефедрон? Интернет-магазин. Интернет-магазин. Вы являетесь кем там в интернет-магазине? Качество. дар интернет шумо да пешниҳод мекунанд ҷои кор 200 000, 300 000, 400 000. дар ягон ҷо пули тайёр мондагӣ нест ки тоҷико биёя, ӯзбекҳо, русҳо ва англисҳо фарқш нест. ягон кас мондагӣ нест. паси ин кор панҷара. чӣ бояд кард? кадом корҳои доставка агар беҳуҷҷат ва шартнома бошанд, бидонед ки 100% шуморо подстава мекунанд. агар шуморо хоҳиш карданд ки картаи банкӣ, пул ё симкарта доставка кунед, сразу отказ кунед. Новобаста тоҷика ё калазар. агар шуморо қапидан, ҳатман ба адвокат муроҷиат кунед ва то омаданаш ягон чиза имзо намонед. шумо қатъи духтари рус дар интернет шинос мешин. ӯ ба одобай ширинсуханай мега биё во бихӯрем. лекин вақте мерен, шуморо аллакай милиса бо падару модари ӯ духтар интизоранд ва ё меган ки ин духтар ноболиғай ва ай шумо пули калон талаб мекунанд, то ки кор дар ҷош ҳал шавад. агар пул натӣ, парвандаи ҷиноӣ мекушоем ва ту ба ҷавобгарӣ кашида мешавӣ. ё ки як схемаи машҳури дигар. дар кӯчаҳо духтарои хушрӯ пештон омада худшон қатъи шумо шинос мешаванд. мега биё прогулка кунем. прогулка кардестем ки ногаҳон духтар мега биё инами қаҳвахона бидроем, як кофе гирем. албатта ки рад карда наметонем. хулас мешинену духтар як ғалачӣ заказ мекунад. баъд вақте офитсиант дар шумо чека меёра, шумо мекунем. чекҳо примерно 100-200 000 рубл мешаванд. чӣ хеле шуд? хеле шуд. ҳозир мефаҳмонам. духтар дар ҳамон қаҳвахона ё ресторан кор мекунад. ё ҳамашон схема қатъи кор мекунанд. тра меқапанд, қатъи шинос мешаванд. случайно ба пеши ҳамон қаҳвахона мегзаред ва албатта ки медироед рӯнуш. дар уҷа як кофе тақрибан 10 000 рубл аст. барои ҳамин эҳтиёт кунед. чӣ хел эҳтиёт кунем? вақте шинос мешин, ҳатман паспорти духтара дида шинос шавед. барои гап задан бо духтари ноболиғ шумо метонед то 10 сола гирем. агар шуморо шантаж кардан, ай шумо пул талаб кардан, умуман ягон сумшон натем. сразу ба милитсия ё консулствои тоҷико равед. ҳоли бестен, чӣ хеле шинос шавӣ? шумо ку зан доред дар тоҷикистон. накунед арӯзбозӣ, иҷа коркунӣ омадед ку. бо ин схемаҳо на танҳо шуморо метавонанд фиреб кунанд. шумо метавонед дар ҳақиқат сирок гиред. картаҳоатонро нафурӯшед ё аренда натем. ҳатто дар тоҷикои худмо доставка кор карданӣ шиден, фақат ширкатҳои ҳақиқӣ дороед ва ай ҳама муҳим дар интернет эҳтиёт бошед. бародарову апоҳову хоҳаро, худованд ҳамавақт дар паноҳи шумо ғарибора нигаҳбон бошад. солҳои охир фишори зиёд ба муҳоҷира овардистанд. худованд сабртон будад. мехоҳам кам таракам боша, ягон дасти кӯмакам ба шумо бираса. эҳтиёткор бошед ва ба дасти бадбахтое ки мехоҳанд тоҷикоро подстава кунанд, наафтед. агар ҳамин намуди контенти фоиданок ба шумо писанд бошад, ҳатман ба канал обуна шавед ва дар комментария оиди ин навор ҳама фикра ақидаотона пешниҳодотона нависед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.